салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Тамошобинони муҳтарам, асали аслӣ яъне оригинал чӣ хел мефаҳмем ки асали хуб аст. ҳозир иншоаллоҳ таоло тариқаи аз ҳама осона барои шумо нишон медиҳам. вақте агар асали об бошада, мулоим боша, агар иншоаллоҳ камакак аз асал мегирем, камакак мезорем. хоб мекунам аз об мекунем. оҳиста оҳиста меҷунбонем. ҳамин хел хоб дигар тарафшам ҳамин хел меҷунбонем. бародаро, тамошобинон бинед, ана ҳамин расм дар бораи асал мебирояд. ана ҳамин расм дар бораи асал мебирояд. ана ҳамин асали аслие оригинал. агар ягон чи қуш кардагӣ боша намебирояд. хоб ин тариқаро ҳамон касоне ки асал доранд, занбур доранд, ҳамонҳо нишон доданд. метавонед ки иншоаллоҳ таоло асала ҳамин хел бисанҷед. боқӣ дар амони аллоҳ бошед. бародари азиз, заказҳои мо давом дорад. ана ҳамин хеле қитъичаҳода мекунем. 1 кило ҳам ҳастай ва касоне ки хоҳишманданд иншоаллоҳ таоло равон мекунем. фаромӯш накунем ки барои касоне ки харид мекунанд аз 15 кило зоид доставкаш бепул мешавад ва ҳамчунон як мошини Рено Логан тӯҳфа гузоштагием. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.